Assalomu alaykum do'ston, bardaron, tomoshabinoni kanali ahli YouTube. Xush omading ba kanali men, kanal Qodirov Sayburxon. Бардaro гови фурӯшаи бисёр бардаро хоҳиш кард ки гови карпат бардо карпати тоза ина бардаро ба хотири подписчико хоҳиш кардам бисёр карпати тоза дар рафти навор ҳастай гусолаи симинтал заказ кардан бисёр заказ кардан гусолаи бақача ҳастай ҳозир ушам мо нишон метем ҳамаша хушру нишон метем ҳамаша дастгириро фаромӯш накунед подписатсия лайк кабҷақен дастгири шумо пешраи мост бардаро тоза карпатай диюмзой ҳозир ма дандонша нишон метам тона якта зоидага диюмша мезоинам диюм шикамушта диюмша бардаро и бардаро ина симоша бақап ҳичи намегина хебугм адад тишата зани адад надора поша пеш намекина ҳарчочо чишкор мекина якта зоидага дандони ҳамира нишон те ина бардаро дандонош ина дандони гусолагӣ дорои дандонош пурра нашида нав кафондеса бардаро ина инои гусолаи дандонои гусолагӣ дора сашти вале адати вообще шатазанӣ надора тоза карпатай чанд моҳ биғизай бардаро 8 моҳ шай 8 моҳагӣ биғизшай бениҳоят карпати пушаби бузбалай қад баланди дарозай ай пуштиш ҳичи намегина ай пуштиш буҷуш ҳичи намега бардори хеле адати шатаб занум халташ холияй бардаро мега якум зоишта бардар гирифта будай шир бениҳоят шири зур дора мега бизои то 10 литр шир боло мета мега диюмзоишта карпати тоза мега диюмзоя дандонои гусолагӣ ҳамаша нишон додем адати шатазанӣ надора амро телефони маро медем ихтиёран 111 занг бизанед бардаро нархира 19000 сомон мо десем бо муомила дора 19000 сомон арзон меша муомила дора 19000 сомон муомила дора дастафка дора медонем бисёри дастафка када мебарам бениҳоят карпати зураи якумин карпате ки дар канали ма бақуат карпатай чихе ки дебден кулобиё гирифтан якта бурдан ку карпати зур буд шведи тоза инаи айвайда зурай бардаро тоза карпат нархш 19000 сомон бо арзон меша муомила дора дар рафти навор аста гусоли симинтал бақача ҳозир ваяшам нишон метем бардаро ина гусолаи симинтал бисёр бардаро хоҳиш кард ки гусолаи симинтал бақачакай бақачакай симинтали тоза бардаро ҳамин мош димоҳагиш будай димоҳа симинталои ай ферма ёха симинталои ферма бардаро димоҳагиш рафтай номеро телефони маро ишам медонед 111 ида занг бизанед ишам хидм муомила мекунам нархиш 6000 сомон бо арзон мешавад 6000 сомон арзон мешавад гусолаи бақачаи симинтали тоза то навори онда худо нигаҳбонатон нархи 6000 бо арзон меша карпата дидем